салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хуш омадед ба канали ман дар ютуб. ман ба хотири подписчикои худам, ба хотири нафарое ки мехоҳанд чунин видеоҳои ман зиёд шавад, ҳамин видеоро пешниҳод мекунам. видеои ман дар бораи шаби қадр аст, яъне чизҳои махсусе ки ман имрӯз ба шумо пешниҳод мекунам, барои шумо фоида дорад. ба дигарон низ фиристонед. агар хоҳед ки дар ин моҳи шарифи рамазон савоби калон гиред, яъне садақаи ҷория ба шумо шавад, метавонед инро падилиса кунед. ғайри ин метавонед лайк гузоред, видео панҷ шавад, дигарон низ ба забони тоҷикисода инро бифаҳманд. ман ҳаминро гуфтаниям ки дар ютуб медароям ҳама вақт олимҳои дини ба забони арабӣ, ба забони англисӣ, ба забони туркӣ, ба забони узбекӣ ҳаминро бисёр гӯш мекунам. тоҷикои худмонам гӯш мекунам, аммо дигар олимони динро гӯш мекунам, бисёр гӯш мекунам ва хулоса мебарорам. баъд як видео када ба шумо пешниҳод мекунам, чунки медонам ки зиёд инсонҳо забони арабӣ, забони туркӣ, узбекиро намедонанд. барои ҳамин гуфтаниям ки дар ин моҳи шарифи рамазон, ин моҳи бузург аст, яъне мегӯянд моҳи рамазон зиғам барорад ҳамаро, аз шарбати мағфират чашонад ҳамаро. ин моҳ ғанимат аст, соли як бор то соли дигар худо расонад ҳамаро. худованд ҳамаи моҳу шуморо то моҳи шарифи рамазони соли оянда бирасонад. илоҳо омин раббил оламин. ғайри ин гуфтаниям дар ин моҳи шарифи рамазон ҳамагон медонед ки 10 рӯзи охираш, рӯзҳои тоқаш, шабаш, яъне яке аз шабҳояш шаби қадр аст, аммо ҳеҷ кас инро аниқ намедонад ки кадом шаб аст. ғайри аллоҳ ҳеҷ кас инро намедонад. нафароне мегӯянд аз ривоятҳои фалон фалоно фаҳмидем 25 рӯзи рамазон шаби қадр аст ё 27. на, фақат аллоҳ медонад ки шаби қадр кадом шаб аст, аммо фақат дар ҳамин 10 рӯзи охири рамазон, дар рӯзҳои тоқ шаби қадр аст. кадом шаб аст ҳеҷ кас намедонад. барои ҳамин нафарони имконият доред ҳамин шабҳоро аз даст надиҳед. масалан рӯзи 21 рӯза, 23, 25, 27, 29 дар ҳамин рӯзҳои тоқ шабона яке аз шабҳояш шаби қадр аст. касе шароит доред, имконият доред, ҳамин хобро як тараф гузореду ҳамин шаб бедорхобӣ кунед, даст ба дуо бардоред. чӣ мушкиле доред, чӣ масалан дар зиндагӣ проблемае доред, дуо кунед, намози таҳаҷҷуд хонед. ҳамаи ин иншоалло қабул мегардад назди аллоҳ, чунки тамоми фариштаҳо, малоикаҳо аз осмон ҳамин шаб ба замин фурӯ мераванд. ғайри ин дар ин шаб умуман дар ҷои ҷамомати зиёд, гапи зиёд, ташкилӣ кардан, дастархон кардан, рафту омад кардан мумкин нест. ҳар кас дар хонаи худаш хомӯш нишаста намоз хонад, қуръон хонад, зикри аллоҳ кунад, намози таҳаҷҷуд хонад. ин беҳтар аст. дар ин шаб мумкин нест ҳофизӣ, музика мондан, дар ин шаб мумкин нест меҳмонӣ рафту омад кардан, яъне чӣ қадар хомӯшӣ дар хона нишастан, яъне ин шабро гузарондан бисёртар ба манфиати инсон аст. ғайри ин аз шумо хоҳиш ва илтимос мекунам ки дар ин шабҳои бузург нишаста дасти дуо бардоред. дасти дуо бардоред ки аввал оилаи шумо тинҷ бошад, фарзандони шуморо худованд ба роҳи нек ҳидоят кунад. фарзанд ба роҳи нек наравад. хеле мегӯям фарзанди бад доғи падар, фарзанди нек боғи падар. анамина фаромӯш накунед. аввал дуо кунед дар ҳаққи фарзандон, аҳли оилаи худтон. баъдан дуо кунед ба номи кулли шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон ки дар куҷо бошанд мушкили онҳо илоҳо осон гардад. ғайри ин дуо кунед ба тамоми кулли мусалмонҳои асили худопарасту худотарс, яъне дар рӯи дунё дуо кунед мушкили ҳамаи ҳамино осон гардад. барои ҳамин дуоҳо мустаҷоб мешавад. ин шаби бузургро аз даст надиҳед. дуо кунед, дуоҳо иншоалло мустаҷоб мегардад. ғайри ин гуфтаниям ки 4 нафар дар ин шаб бахшида намешавад. киҳо ҳастанд бояд бидонем. нафароне ки доимо шароб, арақ менӯшанд ё наркотик мекашанд, мезананд, яъне ҳамино бахшида намешаванд. доимо яъне ки аз худ бехуд ҳастанд. баъдан оқи падару модар бахшида намешавад. нафари падару модарро сахт ранҷондааст, бахшида намешавад. баъдан яъне бо бародарони мусулмони худ кина гирифта, нафаре ки кина дорад дар дил нисбати касе, ӯ ҳам бахшида намешавад. чӣ қадар агар намозу рӯза, чӣ қадар масалан дасти дуо ҳам бардорад, бахшида намешавад то кинаро аз дил набарорад. баъдан 4 нафарон касоне бахшида намешаванд ки судхӯр ҳастанд, яъне ҳаромхӯр ҳастанд, ҳақ мехӯранд, ҳаққи ноҳақ, ҳаққи мардум мехӯранд, анамино бахшида намешаванд. барои ҳамин нафароне ки бо чунин гуноҳҳо ҳозир айни ҳол зиндагонӣ доранд, имконият доранд ки даст бикашанд аз ин гуноҳҳо,
пурра даст бикашанд ва бахшиш пурсанд. дар амони аллоҳ бошед. видеоро падилица кунед, савоби калон мегиред.